2 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик ҳамзамон иншооти дигари ҷашнӣ майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро ифтитоҳ намуданд. иттилоъ дода шуд, ки баландии сутунпояи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 65 метр, дарозии матоъ 20 ва паҳноияш 10 метр мебошад. майдони парчами давлатӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади тақвияти эҳсоси худшиносиву худогоҳии мардум аз ҷониби соҳибкорону сокинони саховатпешаи деҳоти Кангурт Анвар Қурбонов, Шерхон Салимзода ва Каромат Абдиев сохта шудааст. طرح معاصر میدان پرچم دولتی خیلی جالب بوده. حس وطندوستی هر بیننده، امید و باور به آینده درخشان تاجیکستان و استواری و آمادگی او را به حفظ ارزش‌های ملی و دستاوردهای زمان استقلال باز هم بلند می‌بردارد.
дар робита ба ин сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суҳбат бо ҷавонони ноҳия онҳоро нерӯи созанда ва пешбарандаи имрӯзу ояндаи давлат номиданд. пешвои миллат ҷавононро ба донишомӯзӣ, аз худ кардани забонҳои хориҷӣ ва расидан ба қадри тинҷиву оромии ватан ҳидоят намуданд. бо қадами неку файзбахши президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳоти кангурти бостонии ноҳияи Тимурмалик якчанд иншоотҳои муҳим ки ба ифтихори ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба нақша гирифта шуда буданд, мавризи истифода ва баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. дар байни ин иншоотҳои ба истифода дода шуда майдони парчам мақоми хосаро ишғол менамояд, чунки аз тамоми нуқоти деҳоти кангурт парафшонии парчами миллӣ ба чашм мерасад ва хоҳу нохоҳ аз айёми тифлӣ дар замири ҳар як сокини ин деҳот ватандӯстдорӣ, парчамдӯстдорӣ ба ҷо овардани эҳтироми муқаддасоти миллӣ ҷо мегирад. дар атрофи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамзамон барои сайругашти шабонарӯзии мардум фаввораҳои замонавӣ бунёд ва чароғакҳои муосир бо насби панелҳои офтобӣ насб шудааст. барафрохтани парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳар як бинандаро бори дигар водор ба он менамояд ки нисбати рамзҳои давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз хурдӣ эҳтироми хосаи алоҳида дошта бошад. имрӯз мо ифтихор мекунем ки кангурт тамоман дегаргун шуда. ин қадар пешравиҳо дар кангурта албатта ҳама ин хизматҳои сарвари давлати азизмон мебошад. тамоми соҳибкорони кангурт ҳама якҷоя ба ободӣ машғул шуданд. аз ин пас дар ин макони зебо ва гулгашти назаррабо чун нишони садоқат ва меҳру муҳаббати бепоён нисбат ба рамзҳои давлатӣ чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ баргузор карда мешавад ки ин василаи муҳими парвариши ҳисси худшиносии миллӣ дар замири насли ояндасози кишвар мебошад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба соҳибкорону сокинони дар ин кори басо муҳим саҳм гузошта арзи сипос намуданд. соҳибкор Анвар Қурбонов дар ҷавоб иттилоъ дод ки тасмим дорад дар маркази деҳоти Кангурт як муассисаи таҳсилоти томактабӣ низ барои 400 кӯдак бисозад.